хазинадор нест? Не. хайр, ҳозир чиптаҳоро мегирем ва ба сафар мебароем. охирон бор кай рафта будӣ? 5 сол пеш. 5 сол пеш? дафъаи гузашта пули нағз кор кардам. дар як марказ одамони хуб ба ман маслиҳат доданд ки пеш аз оғози кор дар муҳоҷирати меҳнатӣ ҳатман бояд иҷозатномаи корро ба расмият дарорам. шароити манзил ва ҷойи истиқомат хуб буд. маро фиреб надоданд, чунки ман шартномаи корӣ доштам. муҳим он буд ки ман дарҳол худро ба қайд гузошта бе тарсу ҳарос ва ҷарима аз кормандони ҳифзи ҳуқуқ кор карда мегаштам. ана хазинадор ҳам омад. рафтем? Не, раҳмат. ман дафъаи дигар мехарам. интихоби дуруст. барои гирифтани маслиҳати зарурӣ пеш аз сафар ба наздиктарин маркази мусоидат ба муҳоҷирон муроҷиат намоед. маълумоти бештарро бо телефони 900 800 800 метавон ба даст овард. муҳоҷирати меҳнатӣ бехатар.